саволи дигар, 4 духтарча дорам. шавҳарам шарт мондааст ки агар панҷумаш бача набошад, туро талоқ медиҳам. оё ман чӣ кор кунам? бародарои азиз, бовар кунед, дар ин сухан вақте кадом марде ҳамин принсипа монад, ба номи худои меҳрубон қасам, дар ҳар як ҳарфш ай назди худо ту лаънат мешнавӣ. ҳар ҳарфашда. ин бисёр як гуноҳи бузурги ҳаст. худованд дар қуръон хабар медиҳад, аъузу биллаҳи мин шайтони раҷим, дар сураи муборакаи шуро ҳаст, ояти 50: лиллаҳи мулку самавати вал арз яхлуқу ман яша яҳабу лиман яшаъу инаса ва яҳабу лиман яшаъу зукура ав юзаввиҷуҳум зукранан ва инаса ва яҷъалу ман яшаъу ақима.